салому алайкум дӯстон, бародарон ва ҳаводорони шабакаи молҳои деҳа. Дилбар хуш омадед ба шабакаи мо. Бародарон, мо рӯз тасним кунем баҳри шумо якта трактор, якта тлешка, ҳашта баранара ба навор бигирем. Бародаро, тамошо мекунем, трактора дар ҳолати хуб қарор дорад. Кадом сол буд? 2014. беҳтарин ошай. И фақат дар хоҷагӣ истифода кардагӣ, азоба дидагӣ нест трактор. тамошо кунем бародаро, трактора Lexus 570 вореяй. Передок дора, плюки се корпуса дора. ина бародаро, салошо тамошо кунем, шуд наван. ҳам як сала як кафош камтарак кӯҳна шидагӣ, се балонигаш худо хоҳад беҳтарин ошад. кадоме ки мегира худо хоҳад раҳматша мега. ина бародаро, дронаш дар ҳолати хуби техника қарор дорад. ина бародаро, плокаш беҳтарин ошад. ина бародаро, тлешкаш ҳам яке аз беҳтарин ва сеткаи тарафшам ҳаста. барои каҳ бор кардан снимач кардагем, барои осон шиданаш. балоношам беҳтаринай. ина бибинед, худо хоҳад харидородам раҳматша мега. балоноша бибинед, беҳтарин, яке аз беҳтарин ошай. бародаро, ина трактор дакмин дора бародаро, ҳамаи чизаш 100% мегири, фақат кор мекунӣ худо хоҳад. ҳозир бародаро баранаошам нишон медиҳем, баъдан нархномаша мегӯем. ина тлешкаш, ина бародаро баранаоша бибинед, беҳтарин оша. 8 барана дора бародаро. кадоме ки хоҳишманда биё ай наздик бибина. ина бародаро, як бор дига трактор, ҳамаи ин чизере ки нишон додем бародаро, ҳамаш дар якҷоягӣ фурохта мешаванд. трактор қарор дорад дар ноҳияи кушониён. нархномаша 150 000 сомон мегӯем бародаро. ягон қай муомила дорад. худованд нигаҳбон то наворҳои оянда.